10 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд маркази муосири хизматрасониро ифтитоҳ намуда дар базмгоҳи наврӯзии сокинони маҳаллаи Мевағул иштирок карданд. Сарвари давлатро сокинони шукргузори шаҳри Хуҷанд бо барномаи пурмуҳтавои идонаи наврӯзӣ гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Саҳни ҳавлии маҳаллаи Мевағули шаҳри Хуҷанд барои пазироии пешвои муаззами миллат фазои идона дошт. Мардум барои хотирнишин гузаштани тадбирҳои фарҳангӣ дастархони пурнози наврӯзӣ ороста дар як гӯша таомҳои миллӣ омода карданд. бахши дигари чорабинии наврӯзӣ аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ, муаррифии дастовези ҳунармандони чирадаст ва бозиҳои варзишӣ иборат буд. мояи ифтихор ва сарфарозии мо ҷавонони саодатманди кишвар аст ки ватани азизу маҳбубамон бо ҳидояти пешвои муаззами миллат рӯз аз рӯз ободу зебо гардида истодааст. ин тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ дар доираи истиқболи сазовори ҷашни таърихи муқаддаси миллӣ, 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ роҳандозӣ гардида, садҳо иншоотҳои соҳаи иҷтимоӣ аз ҷумла муассисаҳои соҳаи тандурустӣ, маориф, қасру майдончаҳои варзишӣ бунёд ёфта истодаанд. имрӯз дар маҳаллаи Мевағули шаҳри Хуҷанд қомат афрохтани чунин майдончаи варзишӣ барои мо наврасону ҷавонони ин маҳалла тӯҳфаи арзишманд буда барои оммавигардонии варзиш ва таблиғи тарзи ҳаёти солим мусоидат мекунад. ман аз фурсат истифода бурда миннатдории тамоми сокинони маҳалларо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бунёди чунин майдончаи варзиши замонавӣ баён менамоям. ҷавобан ба ин таваҷҷуҳи давлату ҳукумат мо ҷавонон баҳри ободию зебои ватанамон, мамлакатамон, Тоҷикистони азизамон саҳми худро гузорем. Тоҷикистон ба пеш. маркази нави хизматрасонӣ аз тарафи сокини ватандӯст Камолҷон Юсупов дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд бунёд шуда аз чойхонаи миллӣ, номбойхона, сартарошхона, дорухона, коргоҳи дӯзандагӣ ва маркази ҳунарҳои миллӣ иборат мебошад. дар ин ҷо 20 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ шуданд. хушбахтона бо ҳидоятҳои доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷомеаи мо зан, модар мавқеи баландро соҳиб гашта-аст. имрӯз мо занону модарони тоҷик ҳамсафу ҳамқадами замон буда рисолати худро бобати дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ тарбия намудани фарзандон сарбаландона иҷро намуда истодаем. бо дастгириҳои бевоситаи сарвари давлат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо барои занони хонашин ва ҳунарманд шароити хуб фароҳам оварда шудааст, то мо занону бонувон тавонем дар ватани азизу маҳбубамон озодона меҳнат намуда барои таъмин ва беҳгардонии шароити иқтисодии оила ҳиссагузор бошем. ҳамасола ҷудо гардидани грантҳои президентӣ барои рушди фаъолияти соҳибкории занони ҳунарманд ва эҷодкор, таъсиси ҷойҳои нави корӣ далели равшани ин гуфтаҳост. ман худ гирандаи гранти раиси вилоят ва раиси шаҳри Хуҷанд мебошам. дар ҳамин маҳалла дар ҷои зистам цехи дӯзандагӣ таъсис дода бо дӯхтани кӯрпаю кӯрпачаҳо машғул мебошам ва ҳамзамон ба 30 нафар бонувон ҳунари худро омӯзонида бо ҷойи корӣ таъмин намудам. мехоҳам арзи сипоси худро ба пешвои муаззами миллат барои ғамхорияшон нисбати мо занону модарон баён намуда бовар мекунонем ки минбаъд низ масъулияти баланди модарии хешро сарбаландона иҷро менамоем ва бо истифода аз шароитҳои фароҳам овардашуда баҳри эҳё рушди нумӯи ҳунарҳои мардумӣ саҳми арзишманди худро мегузорем. дар саҳни ҳавлии маҳалла барои ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим
майдончаи муосири варзишӣ оид ба футбол бунёд шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сокинони ватанпарвари шаҳри Хуҷанд барои пазироии самимии роҳбари хеш, ҷонибдории амиқ аз сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, эҳёви гиромидошти расму оини аҷдодӣ ва иҷрои амалҳои бунёдкорона баҳри ободии як гӯшаи диёр изҳори сипос карда, онҳоро ба муносибати фарорасии Наврӯзи ҷаҳонӣ табрику муборакбод намуданд. мардуми заҳматкаш ва меҳмоннавози шаҳри Хуҷанд ҳамаи ин пешравию ободониҳоро аз баракати сулҳу ваҳдат, истиқлол ва аз шарофати вуҷуди мубораки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон медонанд. аз рӯзи нахустини ба маснади раҳбари давлат баромадани асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон орзу доранд ки тамоми Тоҷикистон шукуфон гардад, мардумонаш осуда зиндагӣ кунанд. имрӯз маҳаллии Мевагул тантанаи бузург дорад, зеро ташрифи ин марди худо, ин сарвари беҳамтои мо, ин сарвари шоистию арзандаи мо ба ин ҷо омаданд. мо бисёр шоду хурсанд ҳастем. сокинони ин маҳалла бисёр шодӣ бепоён доранд. аз бозе ки пешвои миллати муаззами мо розигӣ худашонро барои ташриф овардан ба ин маҳалли мо доданд, созандагиву бунёдкорӣ дар ин маҳалла суръат гирифт. имрӯз бо дасти мубораки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон як мағозии бисёр ҳам калоне ки маводи бисёри ниёзи мардум онҷо фурӯш монда мешавад, бо dastoни мубораки президенти ҷумҳурӣ мо кушода гардид. имрӯз мана маркази хизматрасонӣ ки аз дорухона, чойхона, сатрошхона ва дӯзандахона иборат аст, бо dastoни президенти аъзами мо кушода гардид ки мо сокинон бисёр ҳам шод ҳастем. ҳамчунин як кӯдикистони бисёр ҳам базеб ки мегӯям ки ман дар шаҳри Хуҷанд ягона аст, бисёр базеб. ҳамчунин бо dastoни президенти арзандаи мо кушода гардид ба фаъолият шурӯъ кард. мо сокинони ин маҳалла як умр бар дуои президенти аъзами худа мо ҳастем. мо собиқадорони меҳнат як умр раҳбалат ва ҳидоятгари ҷавонон мешавем, то ин ки онҳо шукуфоии ватан ба меҳнатдӯстӣ бо меҳнати арзандаи худашон саҳмгузор бошанд. ҳамчун сокини ҳамин маҳалла 40 сол инҷониб зиндагӣ дорам ва имрӯз ба шарофат бо дастгириву ғамхориҳои беандозаи пешвои миллат ин макони зебоманзари мо, ин маҳаллаи мевагули мо ба гулистони файзбори муҳаббат табдил гардид. ҷавобан ба ин ғамхориву дастгириҳо мо бояд насли наврасро, ҷавононро дар рӯҳии ватандӯстӣ, инсондӯстӣ, меҳанпарастӣ тарбия намоем. имрӯз роҳҳои маҳаллаи мо обод, бунёди мағозаи хизматрасонӣ барои бошандагони маҳалла, таъсис ёфтани кӯдакистони навбунёд, ҳамчунин барои кӯдакон ва наврасону ҷавонон бунёди майдончаи варзишӣ ва ҳамчунин барои бошандагони маҳалла таъсис ёфтани чойхонаи миллӣ ин боиси ифтихору сарфарозӣ мебошад ки моён сокинони ин маҳалла дар вақтҳои фориғ аз кору зиндагӣ дар ин макони зебо омада истироҳат менамоем. ман аз фурсати муносиб истифода бурда аз номи кулли бошандагони маҳаллаи Мевагул ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сидқидилона, самимона барои таваҷҷӯҳашон, барои ғамхориҳои беафзунашон, рӯзафзунашон изҳори сипосмандӣ намуда гуфтанӣ ҳастам ки мо ҳамеша атрофи пешвои миллат сарҷам мешавем ва баҳри ободу зебо намудани Тоҷикистони азизамон саҳми худро мегузорем. акнун бо бунёди маркази муосир ва майдончаҳои зебо барои тамошо, гашту гузор ва бозию дилхушии кӯдакону наврасон ва дигар сокинони маҳалла беҳтарин имкон ва шароити истироҳату фароғат фароҳам оварда шуд. бунёди чунин марказҳо ва таъмини шароитҳои муосир нишонаи баланди фарҳанги маҳалладорӣ ва омили муҳими тарбияи насли оянда дар роҳи ватанпарварию хештаншиносӣ мебошад. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд ба истиқболи сазовори 30-солагии истиқлоли давлатӣ чунин марказҳои хизматрасонӣ дар дигар маҳаллаҳо бунёд хоҳад шуд.
دولتی من تاجیکستان، دولتی من تاجیکستان.